дуруд бинандои азиз, шуморо ба тамошои нашри навбатии интеллект шоу даъват мекунам. имрӯз дар меҳмонии мо тими матин қарор дорад ва ман ҳоло шуморо бо ё дурустараш камакак бартар шуморо бо аъзоёни ин тим ошно мекунам. ҳоло мехоҳам маълумоти муҳимтареро ба сари шумо бирасонам ки мо мавсими навро ба қарибӣ шурӯъ мекунем ва агар шумо мехоҳед ки дар мавсими навбатӣ иштирок кунед, пас дар ҳайати як тим 6 нафар муттаҳид шавед, биёед ба муассисаи давлатии телевизиони Сафина. шумо бо хуб низомномаи бозӣ ошно мешавед ва ҳамчунин ҳолномаро гирифта онро хонапорӣ мекунед ва шомили мавсими навбатии интеллект шоу хоҳед буд. дар ҳайати тими матин имрӯз ширкат дорад Шоҳрух Зиёев, Аҳлиддини Садриддин, Суруш Холов, Умарҷон Каримзода ва сардори даста Валиҷони Афзалшоҳ. хуб бачаҳо, барои шумо ман муваффақият орзу мекунам. умедворам ки бозии хуб нишон медиҳед ва қоидаи бозӣ барои шумо ошно ҳаст, қоидаҳои бозӣ дурустараш. ва қоидаи аз ҳама асосии ин бозӣ ин аст ки ҷавобҳои қисман дуруст ҳамчун ҷавоби нодуруст қабул мешаванд. дар ҳамин кӯшиш кунед ки ҷавобтон максимум дуруст бошад. фақат 1 дақиқа вақт дорем. савол пешниҳод ки мешаванд, шумо 5 нафар ҳастен, кӯшиш кунед ки саволро бинависед. як ҷумлаи ҳам бошад, шумо умедворам ки метавонед нависед ва 1 дақиқа вақти иловагӣ дар оғоз доред ва ҳар вақте ки пеш аз муҳлат ҷавоб додед, ҳанӯз сония санҷ ба кор надаромада, шумо метавонед 1 дақиқа вақти иловагӣ бигиред. фақат капитани команда хоҳад гуфт ки кӣ ҷавоб медиҳад. мо фақат ҷавоби ҳамон нафара қабул мекунем. тамом. умедворам ки фаҳмо аст. ба бозӣ шурӯъ мекунем. марҳамат, рақами саволи навбатиро маълум кунед. саволи рақами 6 таваҷҷӯҳ кунед ба савол, ки онро Фаррух Валиев аз ноҳияи Темурмалик барои мо фиристодааст. савол дар мавриди як давлате аст ки соли 1940 як шахси машҳур ба шоҳи он як чизе тақдим мекунад ва ҳамон чиз бо занбари чӯбӣ қисман, яъне ба он кишвар бурда мешавад ва аз занбари чӯбиам барои он истифода бурданд. шумо гӯед ки ин кадом давлат аст? чӣ тӯҳфа буд он ки бо занбар қисман бурданд, яъне ки як масофаи муайяни роҳ онро бо занбар бардошта бурданд? гап дар бораи чӣ меравад? яъне ки марҳамат, ва агар шумо ба ҳамин қисми саволам ҷавоб бидиҳед, қисмати дигар ки он чӣ буду, хуб кӣ онро тақдим карда буд ба шоҳи ин кишвар, онро мо баъдтар изофа хоҳем кард. марҳамат, фикр кунед. насилкае ки ба дист мебариш чоркас хоб мекаштам аз он қисман буд эфелакайду эфел не на чизи Америка соли чанде неура занбар ягон вариант номи давлат ахмо бигем шоҳия Испания, Дания, шарди болкар яканда будаген Британия
خیلی چرچیل داره من می‌گم انگلیه رو بگیم نمون پختر شریلانکا کچکر نیست. نگم شو معلوم تو як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд марҳамат сардори даста кӣ ҷавоб медиҳад محترم روی به این سوال کوشش میکنم خودم جواب دهم خب. شاید در این سال 1940 ما میدونیم که از نگاه تاریخ و فرهنگ و این دولت نپال دولت بیشتر به دین بودیزمی مردمش گرویده است و شاید که همون بوت باشد که از یک منطقه به منطقه دیگر کشونده چون که بوت‌ها را از آسان از سنگ‌های وزن می‌ساختند برداشتن اون خیلی مشکل بود به همین خاطر شاید همین باشد хуб ин ҷавобро мо қабул мекунем ва این برو جمهور مدنی پناه бояд гуфт ки он тӯҳфаи адольф гитлер буд ин мошини тамғаи мерседес буд ки ба шоҳи ҳамонвақтаи непал тақдим шуда буд ва мушкил ин буд ки онҷо чун роҳ ки набуд роҳи ҳамвор хуб то пойтахт то ҷое ки шоҳ менишаст дига маҷбур буданд ки ҷавонони ҳузарб бо занбар ин хуб тӯҳфаро мошини тамғаи мерседесро бубаранд ва мегӯянд ки то соли 1955 хуб ҳамон вақта шоҳ яъне ки трибхуван як чанд маротиба фақат аз он мошин истифода бурдасту тамом хулоса ин ҷо ҷавоби дуруст мошини тамғаи мерседес буд саволи рақами 1 таваҷҷӯҳ кунед ба савол тавре шумо медонед дар дунё федератсияҳо ва конфедератсияҳо мавҷуданд барои мисол швейтсария ин расман конфедератсия аст хуб шумо бояд 1 дақиқа бигӯед ки ҳамин конфедератсия гуфта чиро меноманд чи аст конфедератсия марҳамат ما پیش از مولات میتونیم به این سوال جواب марҳамат بدیم он вақт 1 дақиқа вақти иловагӣ мегиред конфедератсия чунин намуди давлат است که чунин давлат нест аслан ин як иттифоқи давлатҳо аст аслан ҳудуди муайян надорад шаҳрвандӣ муайян надорад ва конфедератсия чунин хусусият дорад ки давлатҳои мустақил дар он тобеъ мешаванд яъне як намуди як намуди иттиҳодия аст мо метавонем ихтиёрии давлатҳои мустақил давлатҳои мустақил мегӯянд конфедератсия бале тамом дигар фикр мекунам ягон шарҳи зиёдӣ дар кор нест ҷавоб комилан дуруст аст мо бозиро идома медиҳем шумо 2 дақиқа вақт доред ки ҳар вақте ки хостаен ин вақти иловагӣ аст метавонед онро иловатан истифода бубаред саволи рақами 11 таваҷҷӯҳ кунед ба савол соли 1860 дурусттараш дар маркази Нью-Йорк идораи почтамп месозанд ва чизи аҷоиб ҳамин буд ки деворе ки атрофи он буд ё ҳамон маводе ки бо он
атрофи он биноро маҳкам карда буданд хеле баланд буд. чаро маҳз сохтмони ҳамин бино девори хеле баланд дошт, яъне оли сохтмони дома дошт, вале девори ин хеле баланд буд. чиро мехостанд ки мардум набинад ё бо кадом мақсад ин корро карда буданд? савол фаҳмо аст? маромад як дақиқа вақт барои фикр кардан. задание почтаи ку хадамоти вақти стройка рафтанда гирди амра девори баланд мегиранд ки дунда стройка ма натуомасан Eso tarhi ama bina. не ҳам мақсад уман кор кудам дун рафтест Da puşt yago xavori hasan. ма 100% фаҳмидам Nafahmdim ben. даҳаму дурун як кори рафтесае ки Beru nabina. берун одам набинам чӣ коро баҷо кест насар ман фикрома хеле мумкин ҳамун мактубе ки мардум ро мекунад бисёри мешавад аммо одами дар кор да мактуб намерава ку баъд ҳамунҷо ҷош дада дарш метавонад бош фекра ки мардум набинад ки мактубои мо рафтагӣ нест хай ҳама хаб версия Poştalını da Amerika fondan anlatıyorsan bu istiyor. авраам линкон як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. маромад сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад. як вариант пешниҳод мекунам. муҳтарам ровӣ инҷа се вариант аст. агар иҷозат бошад нафаре ки ба ҳамин савол фикр доранд пешниҳод кунанд. маромад фақат вале ба ҳар сурат дар охир бояд шумо як варианта пешниҳод бале кунед. бале мо як вариант интихоб мекунем. муҳтарам ровӣ мо ба хулосае омадем ки шояд аз соли 1960 сар карда тарҳи 1860 сар карда тарҳи биноҳо дар иёлоти муттаҳидаи амрико тағйир меёфт. шояд ин аввалин биное буд ки таххона дошт ва намехостанд ки аз ҳамин тарҳи онҳо мардуми оддӣ бохабар бошад, яъне бинои таххонадор буд. хуб фаҳмо. ҷаноби ровӣ варианти дигар ба ақидаи ман вақте ки дар ҳамун маркази шаҳр сохтмони бинои алоқа мерафт деворро баланд гирифтанд, чунки мешуд ҳолатое ки мактуби мисол ягон шахс ки ба ягон ҷо равон мекунад мактуб ба ҳамон ҷо рафта намерасид ва вақте ки агар гирду атрофи бино кушода бошад мисол мардум меомад медид фаҳмо, лекин инҷо гап дар бораи сохтмон рафта истодааст. вале инҷо мактубам набуд, ягон чӣ набуд. барои ки оли биноро нав сохта истода буданд, почтам буд ва ина нав сохта истода буданд. Ҷаноби рӯи як пешниҳоди дига ҳам ҳаст. дар иёлоти муттаҳидаи амрико аслан таърихи идораи почта ҳамин хел сурат гирифтагӣ аст ки кормандони ҳамин идораҳо асосан таҳсилот надоштанд. бинобар сабабе ки ҳамон мактуборо нахонанд, хонда навишта наметонистанд, мумкин ба хотире ки ба берун ҳаминро интиқол натанд, мумкин ки деворро баланд мекарданд. на ҷиҳати мантиқан камакак нодурусттар шуд. рости гап муҳтарам ровӣ варианти якум агар бошад қабул кунед. ҳама вариантҳо ҳам агар қабул кунем ҷавоби дуруст дар ин миён нест. хуб инҷо фақат гап дар бораи як идораи почтамп мерафт, вале дигар биноҳое ки дар маркази Нью-Йорк сохта мешуданд ҳамин гуна деворҳои яъне тунукагӣ баланд доштанд. деворҳои баланд барои чӣ? барои он ки ҳар як метри квадратии ҳамон деворҳоро ҳамчун ҷой барои реклама мефурӯхтанд ва ҳар қадар девор баландтар мебуд майдон барои реклама ва омадани пул бештар мешуд. сабаби баланд шудани ҳамон деворҳои оҳанини махсусан маркази Нью-Йорк ҳамин чиз буд, яъне ҷои бештар барои таблиғ ва реклама ки пули иловагӣ меовард.
саволи рақами 10. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. дар ҳудудул олам минал машриқ илал мағриб омадааст ки он шаҳрест устувор ва ба баро кӯҳ ниҳода ва гирди ӯ борае кашида ва онро кӯҳандизест бар сари кӯҳ ниҳода ва дар миёни кӯҳандиз чашмаи об аст бузург, аз вай заъфарон хезад бисёр. он шаҳр дар қисмати боолооби руди қубодиён ва шимоли пули сангин ва шаҳри вошҷирд ё висагирд воқеъ буд, ки ба гуфтаи истахрӣ ба андозаи термиз вусъат дошт ва ба масофати андаке дар ҷануби он қалъаи бузурге воқеъ буд. гап сари кадом шаҳр меравад? марҳамат, агар фаҳмо аст, як дақиқа вақт дорем барои фикр кардан. шаҳри қадимон. қалъа. қубодиён. қалъаи гулбуг набошад. қалъа буд. қалъа буд мақсад. Ки ратоиш бо қалъа дорад. чашма дамид. чашма да хулбук ҳаст ё хуҷа об искусствени буда ин надора маъриф қубодиён як қалъаи тахти сангин вахш неста инҷо театрои вахш неста исторический мақсад ҳамин як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста кӣ ҷавоб медиҳад? муҳтарам роӣ ба ин савол умарҷон каримзода ҷавоб медиҳад. марҳамат. муҳтарам роӣ, аз сабабе ки шумо гуфтед ин шаҳр дар байни шаҳрҳои пули сангин, вашгирд ва як шаҳри дигарро гуфтед ки ҷойгир аст. дар байни онҳо нагуфтем, ма гуфтем ки он шаҳр дар қисмати боолооби руди қубодиён ва шимоли пули сангин ва шаҳри вошҷирд воқеъ буд ва ба гуфтаи истахрӣ ба андозаи термиз вусъат дошт ва ба масофати андаке дар ҷануби он қалъаи бузурге воқеъ буд. ин дар ҳудудул олам навишта шудааст ҳамин тавр. аз ҳамин сабаб шумо фақат номи ҳамон шаҳрро мо мегӯед. фикр кардем ки ин шаҳри ҳозираи ҳисор бошад. ӯ замон буд ин чӣ ин ном? Не. номи ҳисор чи? Шумон. Шумон? номи пешинаи шаҳри ҳисор. шумон буд. шумо фикр мекунед ин шумон аст. қаламравшон фарқ ин ҷавоба қабул кунем? Не будан боз вариантҳое ки гуфтанд биёед ин тавр мекунем. шумо агар вариантҳои зиёда пешниҳод кунед, вақтмон зиёд меравад, ҳам шумо худатон баъд бисёр дар ҳолати сардаргумӣ меафтед. як варианта мубоҳиса кунед ва пешниҳод кунед. шумо 2 дақиқа вақти иловагӣ доред агар хоҳед истифода баред. марҳамат, 1 дақиқа вақти иловагӣ аст, истифода баред. фақат баъд 1 дақиқа ҳам як ҷавобро пешниҳод кунед, номи як шаҳрро бигиред ва халос. дар ҷануби ҳамин шаҳри бигар бигем, як қалъаи калон шаҳр ба пешрафта мақсад тирмиз. не ҳудудуш чам тирмиза не пешрафта дар чӣ дар баробар ҳам пешрафта ман мегӯям балх аст. байна ҷавобии дугора чӣ ба балх шаҳр балхоз давосон аст. ира навсоз кардем чӣ чӣ дора қубодиён афғонистон худаш дар афғонистон қубодиён афғонистон ҷавобии румира чӣ ба балхиш кардан хок шард номи қадимашене ки мегуфтӣ исо гуфтам ай чӣ вардан чӣ нагӯ калхозобудон баҳри қубодиён шаҳри бухтар мегем ша тирмиз шаҳр тирмиз майда як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста кӣ ҷавоб медиҳад? шорух зев марҳамат ҷавоб кунед. марҳамат.
муҳтарам роҳи аъзои даста ба хулосае омадем ки шояд ҳозира ҳамон вақта балх, шаҳри балх. балх оне ки пеш гуфтен ҳисору шумон ин фикратро нагаштен ва дар ҷавобҳои шумо буд бохтар, аз ин фикрам гаштен не? ба кадом хотире ки дар бохтар дар ҳисор чашма кам ҳаст, кам дар бохтар кам ку аст. нест. дар бохтар уман чашма нест не? охи шаҳр дар бохтари ҳозира. хуб ихтиёри шумо аст. ҷавоби шумо ин шаҳри балх. балх аст. хуб бояд гӯям ки ҷавоб дуруст набуд ва агар ҳамон андеша ки пештар пешниҳод карден шумон ҷавоби комилан дуруст ҳамин шумон буд ки шумо аз фикратон гаштед. албатта бубинен пули сангина шумо гуфтен ки оли минтақаи нораку вашгирда гуфтен ҳудуди имрӯзаи файзободу хуб вале ҷавоби дуруста шумо пешниҳод накарден ва ҳам 1 дақиқа вақти худро сарф карден ва ҳам ҷавоби нодуруст пешниҳод карден. саволи рақами 12 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. як вақт маҷаллаи занонаи здаровие ё саломатӣ тадқиқот ва як омӯзиш баргузор мекунад ва маълум месозад ки дар номаҳои хонандагон асосан 3 савол такрор мешаванд. ба ҳамин 3 чиз хонандагон таваҷҷӯҳ мекарданд. сеюмаш ин ки аз доғу доначаҳои рӯй чӣ хел бояд халос шуд ва гурӯҳи дуюми саволҳо ин аст ки чӣ тавр аз варикоз бояд халос шуд. шумо гӯед ки тибқи ҳамон омӯзиши афкори умум саволе аз ҳама зиёд пешниҳод шуда чӣ будааст? марҳамат 1 дақиқа вақт фикр кунед. давай хонандагон ҳавол бисин варикоз ама раг саволш ҳамин буд. як савол дигаш пешниҳод мекардам ки ҳамин касала чӣ халос шуд. гирип охи палмон не хонанда да чӣ касал мисол дар ҳамин давраи 16 не ягон чизе ки мисол интереснее Mesela sifada yüzde domaçayro boşaldı. Nara kamera mı falan. маҷаллаи занонаи зароя занон знаеш занон чӣ мумкин духтари не мисол ҳами ҳаст ҳами айсоби хонандае ки зане ора дас ягон причина женская ам дорем не там я дакин озиш 1 дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат сардори даста кӣ ҷавоб медиҳад? муҳтарам рӯи мо 1 дақиқа вақти истифода мебарем агар 1 дақиқа вақти иловагӣ доред албатта ва ман саволро як бор такрор мекунам. як вақт маҷаллаи занонаи здаровия як омӯзишро баргузор мекунад ва маълум месозад ки дар номаҳои хонандагон асосан ҳамин 3 мавзӯъ ё 3 савол такрор мешуданд. сеюмаш аз доғҳо ва доначаҳо дар рӯй чӣ хел бояд халос шаванд. саволи дуюм ё гурӯҳи саволҳои дуюм ба мавзӯи варикоз бахшида шуда буда ки чӣ хел аз варикоз халос шавем ва шумо гӯед ки тибқи ҳамон омӯзиши афкори умум саволе аз ҳама зиёд пешниҳод шуда чӣ будааст? марҳамат 1 дақиқа вақти иловагӣ фикр кунед. ҳамин тадқиқот байни фақат зану бошад
Яке? вақт рафтиса бача чон дар Россия чи мисол фарбига ба нихон буда Не, давра СССР. ё рихтан ё сар Давра СССР. эсе да мисол мисол Чи набошад даъдонда мепурсад ку даъдона фирм мехраш. барои хонанда хонанда бошад маш син сол калон ҳаст иҷа до 10-11 не ями хонанда чам шава 10 то 17 ҳаст да Дандондар. мисол ки уже чи кадан Давра мактаби дандондар мешад. Мо касали. Россия да дар Россия буд чи фарбига марма рӯза Ҳамин муша ё шамофрия грипнео. Мақсад Зуком. ягон вирус буд ягон вирус СССР ягон салом. Ҳамин хаймо чи бугу валҷон як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат сардори даста чӣ фикр кардем? муҳтарам ровӣ, як вариант дар инҷа муҳокима шуд, ин бошад ҳамон бемории дандондарде ки байни наврозон аз бештар истеъмол намудани ширинӣ пайдо мешавад, ҳамон дандонашон бештар вайрон мешавад, шояд ҳамон бошад байни наврозон. чӣ хел сабаби мисол кариес чӣ хел бояд аз ин кариес халос бале дуруст кардед, аз ҳамин чӣ гуна халос шем. фаҳмом. хуб боз шояд ҳамон гулудард бошад ки аз сабабе ки бештар истеъмол мекунанд ҳамон яхмоса кӯдакон бале. шумо фикр мекунед ки маҷалаи барои занҳоро кӯдакон зиёд мехонанд? хонухо вақте модарашон ки хонд кӯдако гӯш мекунанд. кадом ҷавоба қабул кунем? ҷавоби ҳомила. мешавад аз ҳар як. метавонем ҳарду ҷавоба қабул кунем. мо асосан вақте ки вақте ки иштирокчиёни мо ҷавобҳои нодуруст пешниҳод мекунанд, агар ҳатто 7 ҷавобам пешниҳод кунанд, мо ҳам 7 ҷавоба қабул мекунем, ба хотире ки худамон медонем нодуруст аст. хулоса ҷавобтон дуруст нест. вақте ки маҷалла дар бораи занҳо аст, онҳо ба чӣ бештар аҳамият медиҳанд? ба зан зебогӣ. ба зебоӣ. чӣ ба занҳо хуш намеояд? агар гӯед ки шумо ҳамин тавр ҳастед, зиқ мешаванд. сини сол шумо гуфтен дар суҳбатон, гуфтен мумкин ҳамин бошад, капитани команда гуфт. чӣ хуш намеояд ба занҳо? фарбе. фарбеӣ хуш намеояд. ва саволи аз ҳама зиёде ки ба ин маҷалла фиристоданд занҳо, чӣ тарз бояд хароб шуд будааст? яъне ҳамин чиза бояд. шумо дар вақти мубоҳисаҳоятон ин чиза гуфтен ва дар вақти пешниҳод ба ёдатон наомад. саволи рақами 9. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. ҷалол икромӣ дар бораи он кас хотироти муассире эҷод кардааст ки соли 1972 дар шакли китоби алоҳидае бо номи устоди ман, мактаби ман ва худи ман ба дасти хонандагон расидааст. он ба кӣ бахшида шуда буд? савол фаҳмо аст? марамад агар фаҳмо аст, як дақиқа вақт фикр кунед. муҳтарам ровӣ, аз истифодаи вақт даст мекашем. Ба ин Хуб. савол ҷавоб медиҳед? марамад Каримзода Умарҷон ҷавоб медиҳад. марамад аз сабабе ки муҳтарам равӣ шумо гуфтед ҷалол икромӣ, ӯ дар бораи Садриддин Айнӣ навишта буд. хеле тез фикр кардем ку. шояд ҳам як дақиқа вақт истифода барем, бачаҳо. боварӣ дорем ки ҷавоб дуруст аст. боварӣ дорад Умарҷон. хуб, муаллифи ҷавоб боварӣ дорад. ҷавоб дуруст аст. устод Айнӣ аст.
хуб, ҷавоб комилан дуруст аст. саволи рақами 2 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. соли 2011 яке аз театрҳои Лондон як силсилаи намоишҳоро бо тарзи ғайриоддӣ пешниҳод кард ва нархи билетҳо барои ин намоишҳо камака қиматтар буданд, вале ба ҳар сурат баъзе имкониятҳое ки ин гурӯҳи мардум дар театр доштанд, масалан солҳои қаблӣ мардуми бинандаҳои театр ин имкона надоштанд. гап дар бораи чӣ меравад? чӣ усули нави пешниҳоди намоишномаҳои театрӣ буд ки яке аз театрҳои Лондон онро ҷорӣ кард ва нафарони зиёде ба он таваҷҷӯҳ карданд? марҳамат, фикр кунед. валиҷон нагуфти ки масалан камиш саволай кардам со айҷа масалан шаки 2000 Лондон 2019 мумкин туристҳоро уфтагия ки ҳамун намоиш ба таври ғайриоддӣ мегардад пуштаги барои ҳамин ценаш хестаги қимати ҳамин чико хестаги театр ҳамун намоиш ба таври ғайриоддӣ неба киё имконияти ҷо шудан мисол ҳамун пули баланд чи накунам мисол ҷилед накунам камтар устурам ранги имтиёзно кайку киё имтиёз ям савола бурда дар берун ам намоиш мебудам дурум дагу чӣ мекардам соз накунам савола дурум дагу ку масалан вақте ки пул мезунам берун дагу имкон шуд бе пул тамошо кунам ранги камера бори хисаш медонам экран мумкин як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста ки муҳтарам рӯи як вариант дар ҳамин муҳокима пайдо шид. шояд ки намун ба таври экранҳои калоне ки берун аз намоишгоҳ гузошта мешавад ки мардуми берун тамошо мекунад, мардуме ки имкони намоишҳои театрира ба воситаи экран дар дохил нафароне ки имконият доранд дар дохил тамошо кунанд ба таври зинда, аммо нафароне ки имконият надоранд ба таври онлайнӣ дар берун тамошо ва ҳам барои ин бояд билети қиматтар бихаранд. не дар дохил будагӣ албатта оно бояд дар дохил будао билети қиматтар мехариданд. яъне оное ки ба воситаи экран тамошо мекарданд, нархи билети онҳо арзонтар буд. яъне истифодаи экранҳои калон. хуб буд варианте ки шояд соли 2011 тамошобинон имкон пайдо карданд ки ҳамун намоишҳои театриро сабт мекарданд дар телефони мобилии худ. сабт мекарданд. сабт мекарданд. имкони сабткунӣ буд. хулоса ҳар ду варианта қабул мекунем. ҳар ду варианта қабул мекунем ва бояд гӯем ки аз миёни ҳамин ҳар ду вариант ягон вариант дуруст нест. ҷавоби дуруст ин буд ки ин театри Лондон бори аввал намоишномаҳоро бо ин тарз пешниҳод кард ки хуб барои ҳар як тамошобин рахти хоб пешниҳод мешуд ва ӯ намоиша тамошо мекард. баъди намоиш метавонист ки бихуспад, хоб биравад ва субҳ ғизои субҳонара театр пешниҳод мекард ва он ҷо ӯ ғизои субҳона мехӯрд ва барои ҳамин нархи ин гуна билетҳо камакак қиматтар буданд.
саволи рақами 3 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. савол аз Фаррух Валиев аст дар мавриди кайҳонавардон ки замони шӯравӣ ва ҳам дар Русия пеш аз парвоз дар баробари баъзе наворҳое ки тамошо мекарданд онҳо ҳамон филмро низ медиданд. Фаррух аз мо пурсидааст ки ин кадом филм аст ки дар қатори баъзе наворҳои дигаре ки кайҳонавардон тамошо мекунанд он филмро ҳам баргашта тамошо мекарданд. Кадом филмро? марҳамат, 1 дақиқа вақт фикр кунед. Москвичи қисмет просундаку. Оҳам давраи пеш ки соли 1970 чанд буд ки кино давраи парвози аввалин ёдамам вақте овози фати кайҳон москвич усмона мепарид. ягон рӯшанӣ гирем ё ягон филм аст ки мотиватсия метиҳам кида барои натарсиданшон. Як да чи специона дохилеша. Ё ки ханда барои ханда боша. Соҳаи масака боша. Соҳаи масака масак. ягон киное ки духавой тайёр мекунад. 1 дақиқа вақти шумо ба охир расид. марҳамат. дарам рӯи як кам тарак равшанӣ меандузем ба мисол ба ҳар сурат якчанд наворҳо якчанд филмҳое ҳаст ки фикр мекунанд ки барои боло бардоштани рӯҳияи кайҳонавардон ва инсоное ки ба ин масалан масъулияти ҷиддӣ машғуланд зарур мешавад ва дар кор аст ва мусоидат мекунад. ва ҳангоми омодасозӣ пеш аз парвоз ва дар ҷараёни машқу тамринҳо онҳо ҳамин филмро якчанд маротиба тамошо мекарданд. ёдрас мешавам ки дар қатори наворҳои дигаре ки онҳо мебинанд. мо агар имконат боша 1 дақиқа вақти иловагӣ истифода мебарем. марҳамат, шумо 1 дақиқа вақт доред, албатта метавонед онро истифода баред. марҳамат, фикр кунед. Чи? 1 миллион. як космонавт ҳамеша чӯ рӯйкаша биланд мекунӣ? Футбол намешавад, дар космос футбол нест. Мумкин ягон кино документарий филм дар бораи кия? Юрий Гагарин? Мумкин ягон документарий филм дар бораи ва ки нами ҳамираф омад омади чи нашид? Шумо филм дар бораи саго Юрий Гагарин. филм ҳуҷҷатӣ. Мумкин ягон хеле ягон фоҷиаро кино кардаги диданд ки мисол ҳамаро нишон медиҳанд ки ё ҳамун фоҷиаро бинанд бигӯянд ки шояд қурбонӣ шудаги дар мисолҳо. филм ҳуҷҷатӣ дар бораи Гагарин дигар ном ба фикр намедиҳам. нахон ходи боша ҷавоб бош. 1 дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста кӣ ҷавоб медиҳад? Муҳтарам равӣ, шояд филмҳое ки дар масъалаи шӯрӣ бозӣ мекарданд баъд масҳака москвичи худпарвоз буд. филмҳои масҳакавӣ. инҷо мушаххасан як филма бояд номбар кунем. ба душвории саволам ҳамин аст. филми ҳуҷҷатӣ дар бораи мисол бояд гуфт ки саргузашти Юрий Гагарин ин филм соли 1969 ба навор гирифта шудааст. ва соли 1971 вақте ки экипажи Союз 11 ҳангоми баргаштан ба замин ба садама дучор мешаваду ҳалок мешавад ва ин калонтарин дар таърихи ҳамон вақта космонавтикаи шӯравӣ ҳодисаи ногувор буд. ва вақте ки экипажи Союз 12 бозам ба парвоз омода мешавад ҳамин филма барошон нишон медиҳанд. бачаҳо, марҳамат. ба ин савол Каримзода Марҷон ҷавоб медиҳад. марҳамат. варианти мо хуб шояд дуруст аст. мо номи аниқи ҳамун филмро наёфтем. Шояд агар ки номгузорӣ кунем, шояд космическая трагедия бошад. фоҷиаҳои кайҳонӣ, не? фоҷиаҳои кайҳонӣ.
трагедия полета. яъне ба фикратон бисёр дуруст аст ки пеш аз парвоз барои онҳо дар бораи фоҷиа гӯянд. дуруст нест? худатон ҳис кардед ина не? хуб шояд ҳамон масакае ки гуфтем, шояд ҳамон масака аст. номашо намедонед, вале кадом як филми масакавӣ бояд бошад. масакавие ки ҳамон шуре кино бозӣ мекардам. Банди Қавқоз. банди қавқоз фаҳмо. хуб инам филми нағз аст, вале ҷавоби шумо дуруст нест. офтоби тафсони биёбон, белое солнце пустини, ҳамин филма нишон медоданд ва шояд оле ҳам нишон бидиҳанд ва худи кайҳонавардо тамошои онро хуш доштанд ва ин ба ҳукми анъана даромада, ҳарчанд ки дар ин филм дар бораи кайҳон ҳеҷ гап нест. хуб тими матин ташаккур мегӯям барои шумо, ташаккур барои муаллифони саволҳо, сипос мегӯям барои оное ки ин ҳафта низ боз саволҳои ҷолибро барои мо мефиристанд. мо албатта онҳоро истифода мебарем. шумо почтаи моро дар экранҳои худ мебинед, ба ҳамин почта бифиристед ва мо қабул хоҳем кард. ташаккур аз бинандаҳои азиз, шуморо даъват мекунам марҳамат барои иштирок дар мавсими нав. умедворам ки ин бозӣ, ин клуб хеле бардавом хоҳад буд ва мо метавонем ки ҳамин гуна барои тарғиби илму донишу савод камакак самгузорӣ кунем. субҳон ҷалилов будам. то барномаи дигар комёбу муваффақ бошед.